ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо навчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марҳамат сурат маълумотша дар ватсапи экраномада рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор аз куҷо хона, замин, квартира ба мо рӯй кардам, мо қабул кардем, пешкаштон мекунем. Номоша номар бегӯ, аз куҷо ҳастед, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. хоб дӯстони азиз, ҳастед хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе вариантҳои хуб ҳастанд. дӯстони азиз, аз территорияи шаҳри Ваҳдат ҳастед, аз территорияи Файзобод, аз тарафҳои Рӯдаки, дӯстони азиз, ҳастед аз территорияи Ёвон ҳастед, аз шаҳри Кӯлоб, аз ноҳияи Муъминобод ҳастед, аз тарафҳои шаҳри Бухтар ҳастед, тарафҳои Ҳисор ва дигар тарафҳо. Ба ҳастед квартира аз шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Бухтар ва дигар тарафҳо ҳастед, ки нархҳои арзон кардӣ. Навори бениҳоят хуб шудагааст, метавонед ки то охираш тамошо кунед. ва дӯстони азиз, курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 126 сомону 50 дирам. мо бошад навор аз сар мекунем, лайкото назарем, марҳамат рафтем ба навори имрӯза. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастед дӯстон, срочное қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пеши Мошинбозор. ноҳияи Рӯдаки дӯстони азиз дохил мешавад, рӯ павраи Мошинбозор, поёни Корвон, лаби роҳи шоҳроҳи Душанбе Бухтар. 1.5 сотиқ замин маслиҳат дорад, ки 3 хона кардагӣ ҳастанд, ки хонаҳо полни бо ғишти пухта кардӣ, яъне ки омода кардиянд. бо ғишти пухта дӯстони азиз, обсветш ҳастанд, гирди хона пол ниҳод маҳкам, калидор ошхона, баня, кухни ҳамашон дар бараш ҳастанд. хона ҷои беҳтарин, магазин, мактаб ва дигар чиҳои лозимӣ роҳи калон наздик аст. хонара бо аз пеш омада мегӯяд, билин маъқул шид, муомила карда метавонем, срочно мегӯяд, сумдарка хона, пад абой тайёра бернуш, ҳамаш тайёра, фақат дуруш пад абой тайёра аст, метавонем абой занем ёки ранг бо карда зинда карда, уже тайёра 95%. дӯстони азиз, дастсрочно фурӯхта мешавад бо нархи 255 русумонӣ аст. нархи хона бо муомилаи хуб дорад. нархи ҳами хона 255 бо муомила дорад. 3 дардхона, 1.5 сотиқ замин, қатъи ошхона, баня, неви ҳамаш баракӣ бо пешаш хали гарошка рехтагӣ ҳастанд. якумаш рақамҳои мегафон дастӣ 27 рақамош кор мекунад. дуюмаш рақамҳои дастӣ вавилон ахираш 0, инашам кор мекунад. инашам WhatsApp дорад. ҳар рақамҳо WhatsApp дорад, дӯстони азиз, ҳардуш кор мекунад. 255 бо муомилаи хуб дорад. ҳамаи ҳуҷҷаташ ҳаст, марҳамат, занг занед. мегзарем ба дуюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки срочное қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт ноҳияи Фирдавсӣ, қафои литсеи Нуриддин, ҷои беҳтарин. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, қафои литсеи Нуриддин, дӯстони азиз, пеши Корвон мешавад, ҷои хуб ва ҷои беҳтарин, ҳама чи дар пешаш ҳастае. хоб духонага квартира ҳастае, ки дар якум ошона қарор дорад, 65 квадрати метр. квадраташ яъне бисёре проектҳои ранги сехонага. духонага квартира дар якум ошона 65 квадрати метр. бо ремонтҳои замонавӣ таъмин об, свет дорад. хоб дар дурни хона дӯстони азиз, холодильник дорад, местад, кухни, гарнитур, термис, кондитсионер, чиҳо дорад ва ремонтшам ремонти беҳтарин. хоб квартира мега дастсрочно фурӯхта мешавад бо нархи 470 000 сомонӣ, ки боз муомилаи хуб дорад. 470 бо савдо дорад. хай пешаш дар бозор, мақсад литсеву, донишгоҳу, масҷид, ҳама чи дар наздикиша ҷои беҳтарин, ягон мушкиле надорад. хоб ин ҳами рақамҳои мегафони ҳисобӣ кунед, ин рақамҳо ҳам кор мекунад, ҳам дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад. дӯстони азиз, боз мегӯем, шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, қафои литсеи Нуриддин. бо агар шумо ягон маълумот хоҳед, оиди квартира, ягон саволи иловагӣ бошад, дар ҳамин рақамҳошон занг занед, ба шумо фаҳмода метавонад ва арзонам мекунад. ин нархиш нархи арзон аст, тем более ки ремонтҳои фасон бо мақсад квадрати 65 квадрат. дӯстони азиз, квартира айда сатед, марҳамат, занг занед, маълумоти пурраниша худтон гирем. одамое ки квартираҳои фурӯшӣ дорен, хона дорен, замин дорен, ягон квартира, ягон мошин, ягон чизи маҳсулоти барои фурӯшӣ хоҳед, ки реклама карда, рақамҳои болобда 20 WhatsApp, имо, Telegram-да рӯй кунед, мо реклама фурӯшда мегузорем. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастед дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар кӯчаи Темурмалик, чорраҳаи Файзобод, дӯстони азиз, яъне Темурмалик Айкалсавои 1 километр поёнтар, паси мактаби Аҳмади Дониш, дӯстони азиз, пушти военкомат. обшум дар пеши мақсад аптека, мағоза, ҳаммом, обшум ҳама чи ҳастад, ҷои беҳтарин, дӯстони азиз.
خب چهارخانه کвартира است یعنی که دومای советская панельни чорхонага дӯстони азиз дар чорум мошина қарор дорад 80 квадрати метр бо об свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни термис хайр ремонтуш дӯстони азиз миёна аст барои зиндагӣ мешавад бо бештар маълумотро худтон мегирем ай видеоша камтарак мақсад сиёмкаш хушрӯ нест бо рафтахтон аз пеш дӯстони азиз бинед то ҷои имкониятша мо видеора мақсад монодем ки шутоби шумо бинем дӯстони азиз нархи квартира арзон нархи квартира 285 сомонӣ аст бо муомила дорад 285 та муомила дорад якумаш рақамҳои мегафон дастӣ ахираш 04 кор мекунад дуюмаш рақамҳои расия ахираш 16 инашда ватсап дорад шаҳри ваҳдат дӯстони азиз кӯчаи темурмалик чораҳои файзобод хоб айкалсавой мегӯяд айкалсавой дӯстони азиз карасинка 1 километр поёнтар паси мактаби аҳмади дониш дӯстони азиз хоб пушти мақсад ки мактаб ва пушти военкомат дӯстони азиз инами рақамҳо ҳардашон кор мекунанд срочна фурӯшӣ ҳастай кадоме ки мехарам мега бо мақсад ки муомила мекунем электрики шкатулка ҳамаш кардага дӯстони азиз кришаш мега нав задага аст марамат дига маълумотро худтон гирем мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон срочна қарор дорад дар ноҳияи файзобод дар деҳаи қошқарӣ назди лолагӣ дӯстони азиз мехелем маълумото агар гиҷоша ки нафаҳмиде шумо бо занг занед фаҳмода метиҳанд ноҳияи файзобод деҳаи қошқарӣ дӯстони азиз яъне ки қекати бидай бо қошқарӣ ҳамин хел меша назди лолагӣ бо хай бештар маълумотро худтон гирем дар срочна фурӯшӣ хона мега дар саршавӣ қишлоқ мега ҷойгир яъне ки саршавӣ шуда хоб 8 сотиқ замин маслиҳат дорад ки се хона кардага дӯстони азиз хонаи навсохта се дар хона мақсад коробка боло пулош ҳамаш пурдага аст камтар бо мақсад ки корош мондагия се дар хона дӯстони азиз ванаш мега дар дуруш аст об свет мега ҳаст ва 8 сотиқи дига замин аст боз дӯстони азиз мақсад ки 50 сотиқи дига замини мақсад ки каҳдарав яъне ки корам дорад бо хайхту маълумотро бо мепурсен ремонтам дорад хона коробка пеши хона бои халии навес дорад дастрочна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 140 000 сомонӣ аст бо муомила дорад 140 та савдо дорад якумаш рақамҳои тестел ахираш 34 рақамҳои дастичон дуюмаш рақамҳои расия ахираш 49 инашта ватсап дорад дӯстони азиз ноҳияи фазо деҳаи қошқарӣ дӯстони азиз назди лолагӣ хоб кадомто ки гиҷоша ки нафаҳмиде нашуд нархиш буд чӣ хел чӣ дорад ина рақамҳошро занг занед ба шумо фаҳмода метавад ва арзон мекунад срочна мегӯяд сум дар кора мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст қарор дорад дар шаҳри душанбе дар ноҳияи фидас дӯстони азиз хоб гулбута дар центри гулбута бошем хоб 2 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 4 хона кардага дӯстони азиз ки бо ремонтҳои замонавӣ люкс дар рӯи хонаҳо мегӯяд 5 басай дӯстони азиз бо кухни отделен дорад бо 2 тайга ҳуҷҷатхона аст 2 тайга ҳамом аст обсоил мега доимӣ аст дӯстони азиз ҳуҷҷат техпаспорт сертификат ва дигар чиҳои лозимӣ дорад хона бо ҳама шароитҳои зиндагӣ наздикиш мактаб магазин аптек ҳама чӣ ҳаст хоб дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 585 000 сомонӣ бо муомила дорад илтимос мега беҳуда мега нороҳат накунед фақат одамони харидор хонара бин аз пеш бинен маъқул шид муомила мекунем дӯстон аз ин ҳами рақамҳои дастишона ва рақамҳои васафи шахсоне ки мехарем марама занг занем бештари маълумоти пурраша гирем одамое ки дар ҳамин навори мо агар хонаи маъқуле ки наёфта бошед ки квартира замин хона мошин ягон чизе ки дар корӣ доред дар камтар аст ки аз куҷо ба шумо хона замин квартира дар корӣ насиб мо пешкаштон мекунем мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри бохтар шаҳри қурғонтепа бозори ҳоҷишариф пеши рӯпарӯи горсвет ӯ бештар маълумот мега тариқи телефон дӯстон азиз 3.5 сотиқ замин маслиҳат дорад ки хоб як се дар хона кардагӣ аст 3.5 се дар хона қатӣ калидор ошхона баня ва дигар чиҳои лозимиш қатӣ хоб гирди хона пол ниход маҳкам аст обсоил мега доимӣ аст кухни баня дорад мега дӯстони азиз яъне ки маҳаллаи ҳоҷишариф дӯстони азиз хоб бешкапа меган ва рӯпарӯи горсвет хайр ремонт пимон дорад бо ҳама шароитҳои зиндагӣ ҳоҷатхонаш дар берун аст ва нархи хона мега 490 000 сомонӣ аст бо муомила савдо дорад хоб соҳиби хона ҳам маълумот додагӣ аст агар ки шумо дар камбоша маълумотош метавонед ки дар рақамошро занг занед ҳамаашро ба шумо фаҳмода метавонад ва арзона мекунанд дӯстон азиз ба хотири меҳнатҳои мо лайкҳоро фаромӯш намекунем мезанед ва навори моро то охираш тамошо мекунем мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи муъминобод деҳаё ки ҷамоати хонатарош гуфтагӣ аст соҳибшоне ки
ҳамин хел ном доштам, хел ном мондиам деҳое ки ҷамоати хона тарош. дӯстони азиз, бештар маълумотро худтон пурсен гиред ёки занг занен. 10 сотиқ замин астае, 3 дар хона кардагӣ астае, хонаи баландакае, қати падвалак шаид дӯстони азиз. хоб ва кухни ҳаммом мега дӯстони азиз дорад. хоб хона ранги проекто дошуда тагош намедорам, хали хонаи падвали калон дорад мега дӯстони азиз. хоб ва дигар чои лозимӣ. хоб дӯстони азиз, дастирошам фурӯхта мешавад бо нархи 210 000 сомонӣ мега нархи хона аст. Бо мегад ки арзон ва савдо мега дорад. 210 000 сомонӣ аст бо мақсад ки мобила дорад. боз инчунин мегад боғ дорад, боғи иловагӣ қати хона. хеле маълумот рост ки маълумоти хонара хеле кам аст. агар шумо дар ки маҳбуб бошад аз сератҳои Муъминобод хона, метавонед ки дар рақамҳои поёмда аст мегафон тисела занг занед. ин рақамҳода ватсап дорам, маълумотро худтон бо занг зада пурсед. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдатда. дӯстони азиз, аз район дарунтар аст, кадом ҷамоат маҳаллаша нагуфтиянд, фақат хона яъне ки фундаменти холӣ дорад. хоб 6 сотиқ замин аст, фундаментош рехтага аст, гидаш мақсад бо симинблок маҳкамае. нархаш мегад ҳамагӣ 70 000 сомонӣ аст. ин бигем мақсад ки фақат фундамент хеле времека рехтага аст дӯстони азиз ва кадом маҳаллашам соҳибаш нагуфтиянд. нархаш 70 000 сомонӣ аст. далша худтон бо мебардорем. хоб рақамҳошон омодагӣ аст. шахсоне ки хони маълумотҳои бештар аниқтар кардам, дар ин рақамҳо занг занед, пурра маълумотро худтон гирем. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино. хоб наздики бозори Зарафшон. 12 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 5 дар хона кардагӣ аст дӯстони азиз. ремонтош хай замонавӣ не, миёна мега соҳибшон ҳам хел наистиям. хоб ошхона отдельни ҳаммом, анҷомхона ва чизои аловхона отдельни дӯстони азиз хай десен. ва нархи хона мегӯяд 430 000 сомонӣ аст, бо муомила дорад. шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, дар наздики бозори Зарафшон дӯстони азиз. 12 сотиқ замина бо 5 дар дигар хона бо чойлиби ангур ва дигар чои лозимӣ ва мегӯяд ҳуҷҷатам дорад. дӯстони азиз, чанд қадки маълумоте ки соҳибшон расонда ба шумо пешкаш кардем. агар боқӣ монда маълумотро хоҳем фаҳмида, дар рақамҳои поёмда занг занед. хоҳиш ки лайкотона занед. одамое ки хона фурӯшӣ дорен, замин, квартира, мошин, чизе ки бошад, хоҳем ки реклама карда, рақамҳои болобуда 20 WhatsApp, имо, Telegram дорад. роҳи кунем, мо рекламада мемонем. лайк занед, навори моро то охири охираш тамошо кунем. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар Корвонгузор гуфтага аст. хоб тарафи аэропорти кӯҳна, яъне ки дӯстони азиз, тарафи аэропорти кӯҳна хеле маълумот надистиям, дар Корвонгузор, шаҳри Кӯлоб. 4 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 3 хона кардагӣ аст, ки дӯстони азиз, бо ҳамон ҷотхонаш кати. хоб гирди хона маҳкам аст, ремонтҳои замонавӣ дӯстони азиз, обшум ҳам хел маълумото. 3 дар хона қати кухни вайна дигар шукати дар аэропорти кӯҳна, Корвонгузор. ҳамин маълумотои аниқ ва пурраша мега тариқи телефон мегад, мефаҳмонед касе ки мехарад занг занам. хона мега дастирошона фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ аст, бо муомила савдо дӯстони азиз дорад. хоб ин ҳамин рақамҳои поёмда аст, рақамҳои намедонам билайн мошад чи аст, рақамҳои соҳиби ҳамин хона аст. маҳрамат занг занед, маълумотои пурраша гиред. лайкора занед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии навбатӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дар деҳаи Пионер, ҷамоати Даҳана. набояд дӯстони азиз районаш бошад ки ҷуда бохтон мепурсен. хоб 2 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 5 дар хона дорад. хоб бо об свет таъмин аст, ремонтош миёна аст дӯстони азиз. нархаш ҳамагӣ 270 000 сомонӣ аст, боз муомила дорад. адресаш ҳам хел чихел ҳамин хел аст, ноҳияи Ёвон, деҳаи Пионер, ҷамоати Даҳана. хоб ремонтош миёна ва 2 сотиқ замин аст, 5 дар хона аст дӯстони азиз. ва десен мақсад ки ремонтош хеле миёна аст, лаби роҳ дабуда, мумкин район набоша, бо худтон пурсида гирем. хоб нархи хона 270 аст, бо муомила дорад, то қасми холе алиш намешад, рақамҳошо рақамҳои мегафон. маҳрамат занг занед. одамое ки агар дар ҳамин навори мо хонаи маъқуле ки наёфтем, ёки квартира, замин ёки хона, дар комментар аст, аз куҷо ба шумо дар кор ҳастем. мо дар видеои оянда аз фурӯшанда кӯшиш мекунем ки ҷудо карда ба шумо пешкаш шумо ҳам дастгир фаромӯш накунед. мегзарем ба 12 замини хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, замини назди ҳавлигии фурӯшӣ аст, ки бо фундаментош кати қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар тарафи сарикиши дӯстони азиз, баъди заводи ғишта, яъне ки ноҳияи Сино дохил мешавад. айшаҳр хела белотар аст, тарафи деҳот шавгӯя мешавад дӯстони азиз. 6 сотиқ замин аст, 2 дар хона фундамент рехтага аст.
ҳамаи ҳуҷҷатош мега ҳастаи илтимос мега беҳуда мега саволнатем и дар дуруни шаҳр нест ай шаҳр белтар аз тарафи сари киштӣ меган болои пеши заводи ғиш дӯстони азиз обсӯдаш мега дар таратура ҳастае обсӯдаш мега ай завод мега мегирӣ хоб нархаш мегад ҳамагӣ 70000 сомони аст дӯстони азиз 600 сомони аст ду дар хона фундамен тарафи аз шаҳр берун аст тарафи деҳот хоб ин ҳамин рақамҳои ҳисобишон ҳастанд маълумоти аниқ ва пурраша занг занӣ худтон кунӣ ҳамаи документаш мега 100% ин буд навори имрӯзаи мо то видеои